мамнугоҳи давлатии бешаи палангон дар ноҳияи дӯстӣ табиати зебо ва олами бои набототу ҳайвоноти нотакрор дорад ва дар масоҳати зиёда аз 50 000 гектар доман паҳн кардааст. Дар ин мамнугоҳ зиёда аз 45 намуди ҳайвоноти нодир, 214 намуди паррандаҳо ва зиёда аз 480 намуди дарахту гиёҳҳо мавҷуд буда кормандонаш барои ҳифзи ин дорои табиати диёр кӯшиш менамоянд. гузориши тавалларии соҳибназар. мамнугоҳи давлатии бешаи палангон яке аз мавзеъҳои табиии тоҷикистон буда дар ҷануби кишвар дар резишгоҳи руди Вахш ба руди Панҷ ҷойгир аст. масоҳати мамнугоҳи бешаи палангон 49700 гектарро ташкил медиҳад. мамнугоҳи табиии давлатии бешаи палангони тоҷикистон бо дороии табиати гуногунаш ки барои мавҷудияти ҳайвоноту паррандагони нодир зарур аст, миёни дигар мамнугоҳҳои кураи замин мавқеъ хоса дорад. бахусус кӯҳистон, буттазор, бешазор, хумистон, кӯлҳо ва албатта ҷангалзори зиёд. ин табиати нуҳуфтаи олами вуҳуши тоҷикистон мавриди омӯзиш ва кашфи мутахассисону олимони дохиливу хориҷӣ қарор дорад. мувофиқи иттилоъ дар ин мамнугоҳ зиёда аз 45 намуди ҳайвоноти нодир ва 214 намуди паррандаҳо мавҷуд мебошад. яке аз ҳайвоноти нодире ки дар китоби сурх шомил мебошад гавазни бухороӣ аст ки мавҷудияти он дар бешаи палангон зиёд мушоҳида мегардад. ба гуфтаи коршиносон дар ин мамнугоҳ барои ҳаёт ба сар бурдани гавазни бухороӣ шароити иқлим хеле мутобиқ аст. аз ин лиҳоз сол аз сол шумораи ин ҷонвари нодир дар беша зиёд гардида истодааст. айни ҳол дар ҳудуди мамнугоҳ зиёда аз 20 кӯл боқӣ мондааст. кӯлҳои мамнугоҳ макони зисти обсабзҳо, содатаринҳо, харчангҳо, гамбусони обӣ, моҳиҳо ва дигар ҳайвоноти обӣ мебошад. дар кӯлҳои мамнугоҳ айни ҳол 16 намуди моҳӣ зист мекунад ки баъзе аз онҳо намудҳои эндемикӣ яъне доираи паҳншавии маҳдуд дошта мебошанд. кӯлҳои мамнугоҳ макони зимистонгузаронии паррандагони минтақаҳои сард низ мебошад. бо фарорасии фасли зимистон ба кӯлҳои мамнугоҳ баъзе намуди паррандагон аз сибири русия, мамлакатҳои осиёи марказӣ ва чин омада то фарорасии фасли гармо дар ин ҷо боқӣ мемонанд. дар қисмати нимбиёбон ва туғайзори мамнугоҳ аз намояндагони синфи хазандагон сангпушти осиёи миёнагӣ, геккони шона ангушт, лундасараки регӣ, қурбоқаи осиёи миёнагӣ, гурза ва дигар намудҳои нодир вомехӯранд. олами набототи мамнугоҳ низ хеле бой аст. мувофиқи маълумотҳои олимони соҳа дар ҳудуди мамнугоҳ 604 намуди растаниҳо мавҷуд мебошад. метавон гуфт ки мамнугоҳи табиии давлатии бешаи палангон бо дороии нодиру диққатҷалбкунандаи худ яке аз мавзеъҳои сайёҳии табиӣ дар сатҳи байналмилалӣ мавқеъи хос дорад. таварали соҳибназаров, парвиз сафаров, искандар давлатов барои барномаи ахбор.